ҳамхобагӣ кардан бо каниз чӣ ҳукм дорад? дар навори гузашта, дар он наворе ки дар баёни ҳамбистарӣ кардан ё қазои шаҳват кардан бо зани резинӣ, ҳамун лухтакҳо баён кардем ва тарҷумаи як оятеро барои шумо баён кардем ки дар уҷа ҳамбистарӣ кардан, қазои шаҳват кардана бо ду нафар, яъне яке ҳамсар ва яке каниз баён мекунад. аз ҷиҳате ки масалан давраи каниздорӣ, давраи ғуломдорӣ ки набуд, ман ин ҷанбаи оята бисёртар шарҳ надодум, чунки мардум дар ин давру замон каниз намегиранд. давраи каниздорӣ аз байн рафт, давраи ғуломдорӣ. пас ба ҳамин хотир мо иктифо кардем ба ҳамун ҳамбистарӣ кардан бо ҳамсар. вале аз ҷиҳати пастӣ ва фурӯмоягии баъзе инсонҳо дар таҳти комментариҳо ҳамин хел ба таҳқиру иҳонат қати навиштиянд ки масалан ин гапа агиҷо мегӣ, ҳоло он ки мо ояти қуръона гуфтем. бародарое ки таҳқиру иҳонат мекунем, агар шумо бесавод монда бошед, агар шумо аз таърих масалан ноогоҳ монда бошӣ, айби мо нест. ман то ин дараҷаро фикр намекардам ки баъзе ин тоҷикҳои мо қадар пасту фурӯмоя мешаванд аз ҷиҳате ки масалан савияи дониш зери сифр аст, масалан дига савод нест, бесаводӣ ҳамаро фаро гирифтагиай, инам хедар бадахлоқинам ай ҳамин ҷиҳати бесаводиай. ман боварӣ дорум инсонҳое ки каме илму маърифат дошта бошанд, онҳо ин қадар таҳқиру иҳонат қати наменависанд. субҳаналлоҳ, вақте агар як чизе ки нафаҳмидӣ, як инсони даъватгар, як инсони насиҳатгара ту таҳқиру иҳонат мекунӣ, шумо дар куҷо калон шиде? гӯё ки дар истабли ҳайвонот калон шуда боше. боварӣ дорум ӯ касое ки таҳқиру иҳонат мекунанд, менависанд, дар хонадоншон боре ҳам аз падару модаршон сухани хуб шинидагӣ нестанд, тарбия дидагӣ нестанд. тарбияра дар хонадоншон онҳо шояд ба ҳамин хел таҳқиру иҳонатҳо қати калон шудагиянд. ба ҳамин хотир фитрату мизоҷи онҳо чӣ қадар фосид шудагие ки як даъватгар, як насиҳатгара мебироянд, як касе ки сухани худову паёнбар гап мезанад, мебироянд субҳаналлоҳ бо таҳқиру иҳонат гап мезананд. ин далолат бар бесаводӣ, аҳмақӣ ва пастиву фурӯмоягии ҳамун инсонҳо мекунад. ман албатта ҳамаро дар назар надорум, чунки мардуми шарифи Тоҷикистон босаводаш бисёрай, босаводаш, бо ахлоқу бо одобаш бисёр аст. вале аз он ҷиҳате ки баъзе ҳамин пасфитратҳо, баъзе касое ки бесавод мондиянд, дар хонадоншон боре ҳам сухани хуба шинидагӣ нестанд, мебироянд ҳамин хел таҳқиру иҳонатҳо қати гап мезананд. вақте шумо агар бесавод монда боше, вақте шумо агар аз ахлоқу адаб дур монда боше, айби мо чӣ? мебироӣ ба таҳқиру иҳонат гап мезанем. хуб, дар навори гузашта, дар наворе ки ман ҳукми ҳамбистарӣ ё ин ки ғаризаи ҷинсиро шаҳватронӣ кардан бо ҳамун лухтакҳо, зани резинӣ, мо навор гузоштем ва дар уҷа як оятера мо тарҷума кардем ки уҷа ҳамбистарӣ кардана танҳо бо ду нафар баён мекунад, иҷозат медиҳад Қуръон, яъне яке ҳамсар ва яке каниз, милки ямин меган. хулоса аз он ҷиҳате ки давраи ғуломдорӣ нест, яъне ки давраи каниздорӣ ки набуд, ман ӯ ҷанбаи оята ман тарҷума кардиму дига дар бораи ӯ гап назадам, чунки давраи каниздорӣ неста, ҳеҷ кас дар ин давру замон каниз надорад. хуб, аз ҳамин ҷиҳат сарши дига таҳқири иҳонатҳо хостум ки дар ҳамин ҳукми ҳамбистарӣ бо каниза баён бикунам ва ҳамун ғалатфаҳмиҳои баъзе инсонҳои пасту фурӯмояро дур бикунам ки ин қадар хеле бисёр навиштанд. субҳаналлоҳ, баъзе бисёр ба таҳқиру иҳонатҳо қати навиштанд. аллоҳ ҳидоятшо кунад парвардигор. хуб, тибқи ояти Қуръон, тибқи ҳадисҳои ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам, ҳамбистарӣ кардан бо ҳамсар ҳалолӣ, бо ҳамсари никоҳӣ ва дуюмаш бо каниз ҷоиз ва ҳалолай бидуни никоҳ. яъне мард ҳақ дорад ки ӯ агар давраи каниздорӣ мебуд, бо ҳамун канизи худаш ҳамбистарӣ бикунад. яъне ба мисли чхеле ки ҳайвона масалан бозор мехарӣ, мебиёрӣ, масалан ӯро забҳ мекунӣ, аз гӯшаш истифода мебарӣ, ҳамчунин каниза
дар шариат ҳамин хел ҳукм дора. вале нигаҳ кунед ки ягона дине ки каниздорира ғуломдориро аз байн бурд ҳамин дини ислом аст. ин каниздорӣ пеш аз ислом буд. касое ки таъриха медонанд, аз таърих огоҳ ҳастанд, каниз ҳуқуқҳое дошт ки аслан ҳайвон ӯ хеле ҳуқуқҳоро дошт. ҳайвон ӯ ҳуқуқаш ҳамун канизҳо болотар буд. хоб масалан давраи пеш аз ислом як инсон як қофила мерафт, мардуми озод қуттоъу тариқ намун роҳзанҳо меомаданд, мезаданд, мардҳоша мекаштанд, занҳоу кӯдакоша асир мегирифтанд, дар бозори бардафурӯшҳо мебурданд, мефурӯхтанд. хоб яъне як инсонҳои озода масалан ғулом мекарданд, барда мекарданд, аз онҳо истифода мебурданд ба мисли ҳайвон. яъне ғуломҳо аслан ҳақ надоштанд, ба мисли чиз истифодашу мебурданд. хоб дар бозори бардафурӯшҳо онҳоро занҳоро бараҳна мекарданд, мефурӯхтанд. вале ислом омад ин чизҳоро оҳиста оҳиста аз байн бурд. барои канизҳо, барои ғуломҳо бисёр ҳаққҳоеро қоил шуд. хоб яъне ӯ фақат ғуломдорӣ, ғулом гирифтан фақат ба тариқаи вақте ки ҷанг мешуд, масалан ҳамун ғуломҳое ки масалан инсонҳое ки асир меғалтиданд, ҳамун асирҳоро ғулом мекарданд. вале ба ғайри масалан асир гирифтан дига ягон роҳи дига қатъи масалан ғулом намегирифтанд ба худшон. ва ислом омад ғуломдориро оҳиста оҳиста аз байн бурд. масалан оятҳои қуръон бешумор дорем ки вақте ки масалан инсон қасамша мешикана, қасам мехӯрад, қасамша мешикана, қуръон мега ки як ғулом озод бикун. вақте ки масалан бо зануш зиҳор мекуна, масалан ия аҳком масоили худша дора, инсонҳое ки аҳли илм масалан мефаҳманд, қуръон мега ки як ғулом озод кун. рӯзаро қасдан хӯрд, як ғулом озод бикун. яъне ин хеле ҳукмҳо дар шариат зиёд ҳастанд ки тарғиб ба он мекунад ки ғуломдорӣ аз байн бирава, ғулом озод шава, як инсони озод боша. хоб ба ҳамин хотир масалан дар ӯ давр замон масалан ғуломдорӣ буд, пеш аз ислом ҳам буд, дар давраи ислом ки омад шариат ҳам масалан яке якбора наметавонист ки ғуломдориро аз байн бибарад, чунки дар хуну пӯсти масалан мусалмонҳо, дар хуну пӯсти мардум ҷо гирифтагӣ буд. вақте ислом нав омад, вақте ки дини нав омад, яке якбора ӯ чизе ки дар хуну пӯсти мардум ҷой гирифтагӣ наметавонад ки онҳоро аз байн бибарад. ба ҳамин хотир шариат оҳиста оҳиста аввал ҳаққҳоеро барои ғуломҳо ва канизҳо қоил шуд ва баъдан оҳиста оҳиста бо ҳар баҳонае тарғиб ба озод кардани ғуломҳо ташвиқ кард ислом. ба ҳамин хотир оҳиста оҳиста чанд даврда ғуломдорӣ куллан аз байн рафт. ба ҳамин хотир вале қуръон ҳадисҳои бешумори ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам далолат бар он мекунад ки ҳамбистарӣ кардан бо каниз ҷоиз аст. ва ин ғалатфаҳмиро шумо аз зеҳнтон дур кунед ки ӯ ходимҳое ки баъзе бойҳо дар хонаҳошон ходим мегирану масалан пул қатъи музд, ӯ каниз нест, ӯ ходим аст. ходим аз каниз фарқ мекунад. хоб ба ҳамин хотир ин хеле каҷфаҳмӣ накунед бародаро ва хоҳарои азизу ҳар хел чизҳои ноҷора дар комментариҳо нанависед. ин далолат бар ҳамун пастиву фурӯмоягӣ ҳамун худи инсон мекунад. вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.